раиси шаҳри хуҷанд Фирдавс Шарифзода масъулини комиссариат, роҳбарон ва раисони кумитаи маҳаллои шаҳрро вазифадор намуд то моҳи оянда нақшаи даъвати ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин минтақа пурра ва барзиёд таъмин намоянд. Зеро вазъ имрӯз дар минтақаҳои сарҳадии кишвар ногувор боқӣ мемонад ва хатари ҳар лаҳза бидуни огоҳӣ ҳамла намудани низомиёни ҷумҳурии ҳамсояи Қирғизистон мавҷуд мебошад. Фирдавс Шарифзода дар ин бора субҳи имрӯз санаи 22 сентябр ҳангоми баргузории иҷлоси 12 маҷлиси вакилони халқи шаҳри Хуҷанд шашум иброз намуд. Вай гуфт имрӯз марзу буми кишвар ба ҷавонони қавииродаву ватанпараст эҳтиёҷ дорад. ташкил карда дар тамоми маҳаллаҳо рафта корҳои фаҳмондагии мусулмон проблемҳое ки дар сарҳад шуда гузашт 15 сентябр ҳар яке мо шумо медонем. барои ҳамин имрӯз марзу буми давлати азизамон Тоҷикистони азизамон мо худмо ҳимоя накунем, ягон нафар аз берун омада ҳимоя намекунад. мо бояд ки ҳама ҷиҳата омода бошем. имрӯз даъват ба қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ин ҳисси миллии ҳар яки ҷавонони мо нишон медиҳад. барои ҳамин бояд ки омодагӣ беимтиҳон ман хеле ки сифориш дода будем дар истод давоми ҳамин як моҳ ва пурра ва барзиёд мо бояд таъмин кунем. раиси шаҳри Хуҷанд Фирдавс Шарифзода зимни баргузории маҷлиси вакилони халқи шаҳри Хуҷанд аз вакилон даъват ба амал овард ки то барои ҷалби ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ саҳм гузоранд. Вай иброз намуд ки имрӯз 40 нафар вакилон дар шаҳр фаъолият мебаранд. агар ҳар нафари онҳо як каси ҷавононро ба хизмат ҷалб намоянд 40 нафар хоҳанд шуд. ин яке аз роҳҳои саривақт таъмин намудани нақшаи даъват ба қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон мешавад. ҳолатҳои коррупсионӣ ва хешу таборбозӣ ҳангоми ҷалби ҷавонон ба хизматро нуқта гузоранд, зеро вазъ ва марз ба ҷавонони шуҷоъ эҳтиёҷ дорад. аз мана фурсати муносиб истифода бурда аз шумоён низ муҳтарам вакилони халқ эҳтиромона хоҳиш менамоям ки 40 нафар ҳастон, агар як нафари ба қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон агар дастгирӣ кунем то 40 нафар, 2 нафари бошад албатта 80 нафар мешавад. то нақшамо 315 нафар. барои ҳамин бояд ки коркардандагон комиссияи тиббии рӯлозода беимтиҳон ки ҳама ҷиҳата омода бошанд. бояд ки ягон хел шиносбозию ягон хештаборбозии хелкоро набошад. ягон корҳои коррупсионӣ оин масала ҳар як нафар бо худи мақомотои ҳифзи ҳуқуқ зери назорати қатъии гирифтагӣ. барои ҳамин аз ҳаминҷо гуфтамонтон ки комиссияи тиббиам ҷиддӣ кор кунад. дар иҷлоси 12 маҷлиси вакилони шаҳри Хуҷанд даъвати шашум дар бораи рафти иҷрои қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ӯҳдадориҳои ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд ҳисобот пешниҳод намуд. Бахтиёр Боқизода, муовини раиси шаҳри Хуҷанд, раиси комиссияи қабул оид ба вазъи иҷрои нақшаи даъват ва аз зиёд шудани сафи ҷавонони хоҳишманд ба адои хизмат ба модарватан ҳисобот дод. мутаассифона иҷрои нақшаи ҷавонони синни даъватӣ ба мактаби мазкур хеле суст буда. яке аз сабаби асосӣ саривақт иҷро нашудани нақшаи даъват низ ин дар маҳаллаҳо ва байни аҳолӣ суст ба роҳ монда шудани корҳои тарғиботиву ташвиқотӣ аз ҷониби кормандони масъулини комиссарияти ҳарбӣ, раисони маҳаллаҳо, фаъолони маҳаллаҳо, сарварони муассисаҳои таълимӣ ва умуман роҳбарони ташкилоту муассисаҳо новобаста аз шакли молиятшон мебошад. баҳри иҷрои босифати нақшаи даъвати ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ дар шаҳр зарурати ташкил намудани мизи бақайдгирии ҳарбӣ дар маҳаллаҳо ба миён омадааст. дар ҳолати ташкил гардидани мизи бақайдгирии ҳарбӣ рафти назорати шаҳрвандони ҷинси мард ҳам дар омодабошии сафарбари шаҳрвандон ҳам ба роҳ монда мешавад. инчунин шӯъбаи маорифи шаҳрро зарур аст ки барои ҷалби мутахассисон ва ё омода намудани онҳо ҷиҳати таълим аз фанни омодагии дифои ҳарбӣ ҷиддӣ корбарӣ намоянд. имрӯз бо боварӣ метавон гуфт ки барои сари вақт бартараф намудани камбудиҳо ва монеагиҳои ҷойдошта бо фаъолони шаҳр, сохторҳо, мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ ҳамкорӣ намуда ҷиҳати сари вақт ба ҳар чӣ бештар ҷалб намудани ҷавонони ихтиёрӣ тадбирҳои заруриро ба роҳ бемонем.
нақшаи даъвати ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри хуҷанд беш аз 300 нафарро ташкил медиҳад. ҳоло наздик 20% нақша дар ҳоли иҷроиш аст, зеро гурӯҳи ҷавонон бо хоҳиши худ дар мактаби муттаҳидаи техникии ташкилоти ҷамъиятии мададгории мудофиа барои гирифтани ҳуҷҷати ронандагӣ бо дараҷаҳои гуногун таҳсил доранд. баъди хатми мактаб соҳиби ҳуҷҷати ронандагӣ гардида ба хизмат сафарбар хоҳанд шуд. аммо дар ин масъала камбудиҳо низ ҷой дорад. саломатии ҷавонон синни давлатӣ боиси нигаронӣ ва ташвиш аст. аз ин лиҳоз бо назардошти фаъолияти комиссияҳои давлат ба комиссарияти ҳарбии шаҳри хуҷанд шӯъбаи маориф кор бо маҳаллаҳо рушди иҷтимоӣ ва ҷомеӣ дастгоҳи раиси шаҳр бахши ҷавонон ва варзиши мақомоти иҷрои ҳокимияти давлати шаҳр чунин тавсияҳо эҳсон карда мешавад. иҷрои талаботи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ӯҳдадори ҳарбӣ ва хизмати ҳарбиро таъмин намуда барои бартараф намудани камбудиву норасоиҳои ҷойдошта то оғози маъракаи давлати чирамоҳии соли равон тадбирҳо андешанд. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон аз 3 марти соли 2022 таҳти рақами 352 ба имзо расид, ки он дар бораи ба эҳтиёт рухсат додани хизматчиёни ҳарбие ки муҳлати муқаррар намудаи хизмати ҳарбиро адо намуданд ва даъвати навбатии шаҳрвандони соли таваллудашон 1994-2004 ҷумҳурии тоҷикистон ба хизмати ҳарбӣ ба тавсиб расидааст. аз рӯи ин фармон корҳои фаҳмондадиҳӣ байни аҳолӣ ва ҷалби ҷавонони синнашон аз 18 то 27 сола ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон идома дорад. гузориши Мафнун Шукур ва Наимҷон Оюбов барои барномаи иттилоотии хабар.